тарабхонаи муосиру замонавии бахти сафед ки бо омезиши санъати милливу аврупоӣ аз навсозӣ шудааст, омода аст ки дархосту фармоиши мизоҷонро дар ҳама вақту соати барои онҳо мувофиқ қабул намояд. дар толорҳои зебою барҳавои дуюшонаи ин тарабхона мизоҷон имкон доранд ки тӯю маъракаҳои хурсандӣ, ҷашну маросим ва дигар нишасту ба ҳамоии дӯстонро роҳат баргузор намоянд. ороишоти замонавии толорҳо манидор барои намоиши лаҳзаҳои муҳиму фараҳбахши ҳаёти домоду арӯс. инчунин хизматрасонии сатҳи баланд шуморо хушҳол хоҳад кард. таъми лазизи хӯришу хӯрокҳои милливу аврупоӣ ба шумо хотироти фаромӯшнашаванда эҳдо месозад. марҳамат ба меҳмонии мо. бахти сафед хушбахтии шумост. суроғаи мо кӯчаи ҷабор расулов 9, маҳалли фабрикаи ширин. телефон барои тамос 918 81 81 81.